моҳи парварӣ яке аз самтҳои сердаромади соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, талаботи аҳолӣ ба маҳсулоти он хеле афзун аст. ҳамасола садҳо тонна гӯшти моҳӣ ва дигар маҳсулоти баҳрӣ аз хориҷи кишвар ворид мегардад, ки нисбати маҳсулоти ватанӣ гаронтар мебошад. бо дар назардошти ин омил ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти парвариши моҳӣ барномаҳои махсуси давлатӣ қабул намуда барои инкишофи соҳа тадбирҳои амалӣ меандешанд. дар шаҳри Турсунзода низ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташаббуси соҳибкорони ватанӣ парвариши моҳӣ дар кӯлҳои худсохт ва дигар мавзеъҳои махсус ба роҳ монда шудааст. тӯли 4 сол ки мо ба моҳи парварӣ машғул ҳастем. ҳавзи моҳи парварӣ се намуд моҳи парвариш мекунем: беламур, сазан, талсалоб. масъалаи озуқавориш акнун гандуму бо сабус, бо кунҷара, бо ҳамун дар онҷа алаф дорем. бо як намудуш вайб дорем ки алаф мехӯрад. мо агар 1500 2000 та мебиёрем, камаш 2 кило 3 кило мешад ҳар якташ. 3 тонн кӯшиш мекунем ки ҳамон бозори шаҳри Турсунзода ҳамон гӯшти моҳӣ қатъи таъмин мекунем. ба гуфтаи соҳибкорон парвариши моҳӣ низ масъулияти баландро талаб мекунад, зеро роҳ додан ба хатогӣ зимни нигоҳубини он ба талафоти моҳӣ сабаб мегардад. дар ин самт соҳибкорон пайваста аз таҷрибаи бойторон ва дигар мутахассисони соҳа истифода мебаранд. соҳаи моҳипарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи сердаромад буда, аз он ҷумла дар шаҳри Турсунзода бо дастгирии раиси шаҳр мана соҳаи моҳипарвариро мо оғоз кардем. аллакай дар ҷамоаи Турсун Турчиёв хоҷагии деҳқонӣ аст ки 1.5 гектар кӯли моҳӣ дорад ва дар ин кӯли моҳӣ 3 намуд моҳӣ нигоҳубин карда мешавад ва хеле ки дида истодаем, хоҷагии деҳқонӣ ба кор шурӯъ кардааст. аллакай моҳичаҳо ҳастанд ва хоҷагии деҳқонӣ ваъда додааст ки ба рӯзҳои наздик барои таъмини аҳолӣ ва маҳсулоти гӯштӣ ба бозор мебаронем. амалӣ гаштани барномаи давлатӣ ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ мегардад, аз фаъолияти пурсамари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шаҳру ноҳияҳо ва соҳибкорони маҳаллӣ вобастагии калон дорад. иқдоми соҳибкорони маҳаллии шаҳри Турсунзода ки дар оянда барои рушди соҳаи моҳипарварӣ нақшаҳои ҷолиб доранд, шоистаи дастгирӣ мебошад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилооти Навид.